салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. ба гумонам мушкилии бар сари дастаи Барса омада рӯзҳои охир боз ҳам ҷиддитар мешавад. Атлетико Мадрид ба дастаҳои дигари Ла Лига муроҷиат кардааст ки муқобили Барселона якҷоя ба эътироз бароянд ва барои ҳимояи футбол аз фасод бетараф набошанд. бори дигар ёдовар мешавем ки зимни пайдо шудани чанд далел дастаи Барселона ба Хосе Энрикес Негрейра дар давоми солҳои 2016-2018 ҷамъоҷам 1.4 миллион евро маблағ пардохт кардааст ки ҳамон вақтҳо Негрейра вазифаи муовини техникии президенти кумитаи доварон дар Испанияро бар уҳда дошт. Бошгоҳи каталонӣ баъдан изҳорот дод ки ин маблағ ба хотири ҳамкорӣ дар рушди дониши футболбозон нисбати дуруст муносибат кардани онҳо бо доварон ва риоя кардани қоидаҳои футбол буд, на барои харидани натиҷаи бозӣ. Бо ин изҳорот андаке каталониҳо тавонистанд оташи баҳси ин мавзӯъро хомӯш кунанд, вале бо пайдо шудани далели дигар оташи ҷангу ҷанҷолҳо бори дигар фурӯзон шуд. маълум гардид ки соли 2013 низ дастаи Барселона ба ҳисоби Негрейра 4.7 миллион евро гузаронидааст. чизи дигаре ки шубҳаҳоро ба миён овард ин буд ки маблағе ки соли 2016 ба ҳисоби муовини президент аз ҳисоби Барса гузашт 95% гардиши ширкати Негрейраро ташкил медод. бо иттилои пойгоҳи хабарии Релево дастаи Атлетико аз кулли дастаҳои чемпионати Испания тариқи ҳуҷҷат дархост кардааст ки бар ин амали фасоди дастаи Барса зиддият нишон бидиҳанд. ҳамчунин тариқи дархост мехоҳанд ҳамаи раҳбарони бошгоҳҳои дивизионҳои якум ва дуюми Ла Лига сари як миз ба сифати маҷлис нишаста ин мавзӯъро баррасӣ намоянд. бояд иброз намоем ки дархости дастаи мадридиро аллакай ду даста рад карданд. акнун шумо чистонро биёбед ки кадом дастаҳо розӣ нестанд. якумаш худи Барселона ва дуюмаш Реал Мадрид. илоҳ хонаи душман насӯзад ки манам дар бари ӯ хона дорам. болои ҳама сулҳу салои вақтҳои охир миёни Барселона ва Реал ҳамоно ҷавҳари душмании чандсола боқӣ мондааст. бозингарони ин дастаҳо бо оне ки раҳбарони бошгоҳ бо ҳам дӯстии қарин доранд намехоҳанд пираҳани дастаи муқобилро ба бар намоянд. қаблан ин душманӣ дар дараҷаи олӣ буд. масалан ҳар футболбозе ки аз Реал ба Барса ё баръакс аз Барселона ба Реал гузариш мекард зери тозиёнаи нафрини мухлисон қарор мегирифт. чунин трансферҳо дар таърихи футбол хеле кам шуданд. масалан Луиш Фигуро ёд доред ки чӣ хеле аз ҷониби мухлисон муболиға карда гӯем сангсор мешуд ё Роналдои бразилӣ. хулас ин мавзӯъро ҳамагон медонанд. дирӯз аз Рафиня футболбози дастаи Барселона пурсиданд ки кадом даста барои шумо писанд аст. ӯ гуфтааст ки ҳаминаш дақиқ аст ки ман ягон вақт пираҳани Реалро ба бар намекунам. дар Испания ба ман танҳо дастаи Барселона писанд аст. дар хориҷ бошад дастаҳои ПСЖ ва Арсенал. аммо зиёд мехоҳам бо Месси дар як даста бозӣ кунам, иброз намудааст Рафиня. дар мавсими имсола Рафиня дар 21 бозӣ иштирок кардааш 4 гол ва 4 паси головар дорад ва дар як бозии Лигаи Аврупо ҳам 1 голу 1 паси головар анҷом додааст. баъди ин суханҳои Рафиня мухлисони Реал дар ҷои шаҳр ба сифати ҷавоб навиштанд ки дастаи Реал ҳам он қадар девона нашудааст ки чунин сатҳи ба сифр баробари футболбозро бихарад. як вақтҳо ҳам Фиго айнан ҳамин гапро гуфта буд. ман ҳеҷ гоҳ бо пираҳани Реал бозӣ намекунам. баъд вақте шартнома пешниҳод кардан дигар аз хурсандӣ надонест ки бо дасти росташ имзо кунад ё чапаш. то ҳам ҳамин хел давида меоӣ додарҷон. ба кӣ намефорад ки доим дар Лигаи қаҳрамонҳо чемпион шавӣ? эффект Роналдо. дастаи Ал-Наср баъди омадани португалӣ тамоман дигар хел рушд мекунад. футболбозон аз ҳад зиёд машқ мекунанд ва ҳатто режими хӯрдани хӯрокро иваз намудаанд. онҳоро касе маҷбур намекунад, балки худашон ба хулосае омаданд ки аз паси Роналдо такрор намоянд. парҳезшинос ё худ диетологи дастаи Ал-Наср Хосе Блеса дар суҳбат бо рӯзноманигорон гуфтааст ки Криштиану дар самти истифодаи дурусти хӯрок дониши хеле бузург дорад. ӯ медонад ки кадом нави
нави хӯрокро истифода барад ки таркибаш калорияҳои лозима дошта бошад ва инчунин барои ҷисман пурқувват намудани футболбоз таъсир гузорад. суҳбат кардан бо ӯ ин дониш гирифтан ва ҳатто омӯхтан аст. ҳатто ҳангоми истироҳат кардан ӯ дар дастмона ва ангуштарини худ ченак ё дастгоҳчаи махсуси ҳисобкунӣ дорад ки ҳангоми хӯрдани хӯрок меъёрро риоя намояд. аз рӯзе ки ӯ ба ин ҷо омад, футболбозон зиёд тамрин мекардагӣ шуданд ва ҳатто дар хӯрдани хӯрок барои худ режим гузоштанд. ман дар кулли таҷрибаи кориам бори аввал мебинам ки як даста дар муддати кӯтоҳ аз ин ҷиҳат яку якбора 90% тағйир меёбад. ҳозир дар бадани футболбозон равғани зиёдатӣ кам дида мешавад ва мушакҳои онҳо як рӯ ба афзоиш аст ва машқҳои худро дучанд карданд. яъне онҳо аз паси Роналду мераванд, гуфтааст Хосе Блеса. ана барои чӣ ба ӯ 200 миллион медиҳанд? футбол ғайри зарба задан ана ҳамин хел нозукиҳо дорад. тамрин, вақт, хоб ва хӯрдани худро ба ҳамон меъёри муайян риоя мекунӣ. баъд бачаҳои мо ба серӣ мезананд қурутову шакароба, дигар аз куҷо футбол мешавад? ҳамон тубе ки соли 1986 дар ҷоми ҷаҳон Марадона бо даст ба дарвозаи Англия гол зада буд, дар музояда ба фурӯш гузоштанд. гуфта мешавад ки аллакай дуюм музояда сипарӣ мешавад, вале ҳоло ҳам туби мазкур ба фурӯш нарафтааст. дар музоядае ки ширкати Голдин ташкил кард, нархи туби мазкур ба 1.7 миллион евро баробар карда шуд, вале ин нархгузорӣ ба он нархе ки соҳиби туб талаб мекунад басанда нест. марҳилаи чоракниҳоии ҷоми ҷаҳонии футболро дар соли 1986 ки миёни Аргентина ва Англия буд, Али Бен Насир, довари машҳури тунисӣ ҳакамӣ мекард ки то ҳол туби бо даст гол задаи Марадонаро дар хонааш нигоҳ медорад. моҳи ноябри соли гузашта дар музоядаи ташкил кардаи Grand Bad Auctions нархи тубро ба 2.4 миллион евро баробар карда буданд, вале ба иттилоъе ин нарх аз нархи пешниҳод кардаи Али Бен Насир 602 000 евро кам будааст. аз ин рӯ дар ду музоядаи баргузоршуда туби таърихӣ соҳиби худро пайдо намекунад. тубе ки Марадона бо даст гол задааст 3 миллион евро нарх мондаанд. ана барои чӣ дар музояда харидор пайдо намекунад? охир наход нарх як туб 3 миллион евро бошад. дар 3 миллион евро заводи тубро мехарӣ. сармураббии дастаи Реал Мадрид Карло Анчелоти дар мавриди бозии даври якашниҳоии Лигаи Қаҳрамонҳои Аврупо муқобили бошгоҳи Ливерпул ибрози назар кард. суханони Анчелотиро дафтари матбуотии УЕФА иқтибос овардааст. даста дар ҳолати хуб қарор дорад ва воқеан мехоҳад мисли соли гузашта бозӣ кунад. дар баробари ин мо мефаҳмем ки ин бархурди душвор аст ва мо дар варзишгоҳи худамон низ имкони рақобат кардан дорем. мо хурсандем ки боз дар ин мусобиқа бозӣ мекунем. мо аз финали соли гузашта дар Париж хотираи хубе дорем. ин бозии баробар буд. Ливерпул бештар тубро идора мекард, аммо дар созмон додани аксулҳуҷумҳо ва дигар оморҳо мо муваффақ будем. ҳоло вазъият дигар аст, зеро мо бояд ду вохӯрӣ гузаронем. мо инро ба назар мегирем. мо бояд 180 дақиқа футболи хуб нишон диҳем, гуфтааст сармураббии дастаи Реал Карло Анчелоти. агар вобаста ба вазъияти феълии дастаҳо натиҷаи бозиро пешгӯӣ кунем, пас гуфта метавонем ки Реал бо ҳамин иқтидор аз Ливерпул андаке бартарӣ дорад, чун вазъияти бошгоҳи Мерсисайдӣ дар чемпионати дохила ва дигар мусобиқаҳо табоҳ аст ва чанде аз бозиҳоро аллакай номуваффақона паси сар карданд. феълан дар мавқеи ҳаштум қарор доранд ва бидуни Лигаи чемпионҳо мондан дар мавсими оянда таҳдидашон мекунад. ба вазъияти ҳамаи дастаҳо нигоҳ карда ба хулосае омадам ки ба гумонам имсолам Реал чемпион мешавад. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.